салому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзоёни гурӯҳи ангуру ва боғ. Ман Бегамов Мақсуд аз шаҳри Панҷакен, деҳаи Майката. Хеле вақт шуд ки навор накардем ва ман имрӯз як боға тоб хӯрдам, давр задам, дидам ки ангурҳо хеле намои хушрӯй дорад ва гуфтам як навор кара парстом. ин ангури тоифӣ акаи Искандар шумо дида будед. Намин як хӯша ангур, қариб як 3 кило зиёдтар ба фикри ман. инашам нашу намои беҳтарин дорад. хеле шуд ки дар ин тарафо тоб нахӯрда будам ва имрӯз як дидам ки чӣ хел ҳолаташ. ана ино мебинед. ба фикри ман як 15-20 рӯз пас мепазад. 20 рӯз пас пари ба фикри ман. ина мебинед чӣ хел. мо хомток кара будем. хомтокашам нақ шудагӣ. ҳар як кораша вақту соаташо кардем. мана як танимта пухтост, уже замбирако сар кардем. ҳолати хушрӯй дорад. дар инҷа якшанбе кишмишам ҳаст. ана ҳозир ин топа ин ангура мебинед. ина мебинед. این سیب سمیرینکا. این سیب دیگر نامش نمیدانم. این شافتوله. چه چند گرفته است می؟ کسل شده است می؟ حالت خشری دارد. ناز چند گرفته. اینجا هم شافتوله. یا کنید چه این هم شافتوله. اینه که این جدا کلام میشد. هر کجا میاندازد و من размераш қариб ки размери ҳамин нимкосагиҳои чойни косаи майда бор мешавад. ин шафтоле бинед чӣ қадр андохтагӣ. ин ҳоли пухтанаш ба хеле вақт аст. хай боқӣ саломат бошед.